Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. имрӯз дар аэропорти Внуково қарор дорем, хостем ай вазъияташ камеам боша шумо да маълумот расонем ва медроем аэропорт мебинем. пешай ҳама чӣ гуфтанем ки нафарҳое ки ай аэропорт Внуково ай самолёти ЮТР рейси саҳараш да билет дорен, пешай аэропорт омадан як бор авиакассатон да телефон кунед, барое ки айни замон рейсҳои саҳара бегаҳ кати яҷоя карда бигем як рейс карда парвоз кардестиян. мақсад ки саҳар наёен то бегаҳ ждат накунем. ва номерҳо чун ҳамавақта дами поён мемонум, метавонед ки телефон кунед пурсе ва медроем бо маълумот мерасонем. боше аввалан ай вазъияти проверкаш шумо да маълумот мерасонем ки ҳозир худмон бигем ай дим этаж дар омадем. бале дар дим этаж одамҳора документ пурсида иста будан. ва чун ҳамавақта бигем вақте ки омаден ай дим этаж ай зона вилетаневу ай якум этаж ай зона прилёта дуруен хубтарай баъдан подвал кати ки мақсад проверка чем ай дим этаж да камтарай бигем хато намекунем. ва баъдан дар ҳолате ки документ пурсидан мақсад надошта боша ё ки документотон ягон проблема дошта боша, ҳаракат кунем ки муомила кунем, барое ки вақте ки штраф кунанд депортатсия мекунанд. ами чӣ хеле ки хитон мебинен нафарҳое ки документам доранд дета штраф зиёд доранд, депортатсия кастиян. одамои бедокументам рафтан омадаистиян бештрафу вақте ки штраф мекунанд депортатсия мекунанд. дар ҳамин масъалаш эҳтиёт боша. ай ҳама варианти беҳтарин мебиёед дар бигем таваккал ба худо мекунӣ, сурая мехонӣ, иншааллоҳ ки беташвиш медроӣ. бо хаят ҳо мехӯрем, мебинем, маълумот мерасонем. ва варианти хуби хуб нигоҳ кунед, аэропорта дидестен, яъне ки мошин қатъиян биёен аэропорт на даромада дар ин инҷа даромадгоҳи аэроэкспрессай ай ҳаминҷа медароен подвалаш кати бигем варианти хубай. ҳозир як дақиқа варианте ки ягон дар даромадгоҳаш бигем якум этаж нева якум этаж за поён подвалашра бигем айҷа ягон проверка ягон чи нест. ҳозир мерем нишон метавонем дар ин дарша то бинем ки ягон чи нест. ина даромадгоҳаш бигем хайхтон дидестем ки ягон чи нест беташвиш. ва баъдан лифт кати ё ки эскалатора экскаватора ё ки лестница кати мебироем дим этаж беташвиш, иншааллоҳ мегузарем мерем. ва боз ҳам бинем ки подвал неву якум этажи ки фақат мегум зона прилёта ҷое ки одаморо встречат мекунанд, на одамо даромадаистиян, ягон проверка ягон чи нестай. вале ҳозир дар дим этаж беҳад бисёр истодагӣ будан. ҳамин қадар маълумот агар подписаться у лайка биҷиқен мо да дастгирӣ беҳтарин мешава. боше паноҳи аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед ҳама вақт.